автомашини тамғаи Мусо ба КамАЗ бархӯрд ва дар натиҷа аъзоёни як оила ба ҳалокат расиданд. ронандаи Мусо Сайфиддин Назаров ҳамроҳи ҳамсару ду фарзанди ноболиғаш дар ин садама ҷон бохтанд. Ин аввалин садамаи нақлиётӣ нест, ки бинобар суръати баланди ҳаракат дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқ сар задааст. давоми 8 моҳи соли 2014 дар шоҳроҳи мазкур 19 садамаи нақлиётӣ ба вуқӯъ омаданд, ки дар натиҷаи онҳо 8 нафар ҳалок ва 24 нафар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. мувофиқи маълумоти бозрасии давлатии автомобилӣ, сабаби аслии аксари ин садамаҳо аз меъёр зиёд намудани суръати ҳаракат мебошад. ҳолатҳои бо суръати баланд идора кардани нақлиёт на танҳо дар шоҳроҳҳо, балки дар дохили шаҳри Хуҷанд низ мӯҷ шудааст. сокинони шаҳр аз ин ҳолат ба ташвиш омаданд. ба гуфти мардум, хусусан ронандагони микроавтобусҳо дар мавзеъҳои аҳолинишин суръати ҳаракати нақлиётро баланд мекунанд. бар замми ин ҳангоми ҳаракат ба якдигар халал расонда гӯё мусофир талош менамоянд. мобайни ҳамун мошин гузаштасигинда афгон када ин мошини медорам гуфт ва мошин омди мезанад пешохода. ронандагони микроавтобуси хатсайрҳое ки самти ҳаракаташон якхела аст, бештар ба чунин амалҳо роҳ медиҳанд. масалан, хатсайрҳои рақами 100, 55, 76 ки кӯчаи Раҳим Ҷалилро убур мекунанд, ба хотири зиёдтар гирифтани мусофир дар роҳ бо ҳам мусобиқа мекунанду суръати ҳаракатро баланд месозанд. на танҳо ронандагони ин хатсайрҳо, балки хатсайрҳои рақами 105 Хуҷанд Ғафуров, 97 Хуҷанд Ғафуров, 3 Чкалов Хуҷанд низ ба ин қоидавайронкуниҳо ҳамарӯза даст мезананд. ин кори асари мо гузаштагӣ зиндагӣ ҳисобаша ёфтан барад. абдураҳмон Файзиев, сокини шаҳри Хуҷанд, собиқаи 40 солаи ронандагӣ дорад. вай мегӯяд замони ӯ низ барои савор кардани мусофирони бештар ба чунин амал роҳ дода буд. ба гуфти ин ронанда, ҳамаи қоидавайронкуниҳо танҳо як сабаб дорад. ин ҳам бошад ба даст овардани як буридаи нон. плони кор ҳаракат мекунад бачаҳо маҷбур баёям. аз шигоид агар районҳои дур меомдаги маршруткаҳо ҳаст ку амисол районҳои ду қирашқу мебиёд, лоҳутӣ мебиёд, мисол атрафи район мебиёд, ҳамиҳо то 34 мебиёд. ҳамин мошинҳо дуни шаҳр ман ҳамин гапа мегуфтам будам агар наворбагисарӣ бошам вайда ҳамин мошинҳо дуни шаҳр ба анча транспорти шаҳр бисёр мекунад. аз ҳамон сабаб бисёр ки мешад маҷбур ҳама тиққа зада як буда нонума ёфта хонама барам гуфта ҳаракат мекунад. ҳоло дар шаҳри Хуҷанд ҳудуди 22 000 адад нақлиёт дар қайди расмӣ аст. бар замми ин ҳамарӯза ҳазорҳо нақлиёт аз шаҳру ноҳияҳои дигари вилоят низ ба шаҳр ҳаракат мекунанд. дар ҳамин ҳол аз шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ иттилоъ медиҳанд, ки маҳз бо сабаби баланд намудани суръати ҳаракати микроавтобусҳо чандин қоидавайронкунӣ ва садамаҳои роҳу нақлиётиро ба қайд гирифтанд. вале масъулини ин шӯъба аз додани маълумоти дақиқ дар ин бора худдорӣ карданд, дар ҳоле ки яке аз роҳҳои пешгирии садамаҳо ин тарғибу ташвиқ маҳсуб мешавад. на танҳо ронандагони микроавтобусҳо, балки миёни ронандагони нақлиёти сабукрав низ баланд намудани суръати ҳаракат ба ҳолати маъмулӣ табдил шудааст. гузориши Мафнун Шукуру, Илҳом Фозилов барои барномаи хабар.